салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако навори имрӯз аст анами намуд бамбукои тозаи духтаро якум сорт. Нархошон духтаро 160 сомонӣ. Нархи нонашаи духтаро обтонгирем бояд чӣ арзон мекунем. Ина расветка доранд духтаро, гилдорошам ҳаст, тигрдорошам ҳаст духтаро. Не гилдора коша духтарако. Диде? Дождик санг задагай. Ишам гилдора, байна ду расветка тигрдора. Ина духтарако бо ини дилтаранг дора палма. Ба духтаро бесангшам ҳаста, бесангаш 130 сомонӣ. Тengene глой қаламфур такыш. Иням бамбуки сангдор. Дождик сангдора. Сангошонам хушрӯан духтаро. Сангои сиёҳи хамелеон. کسی خریداره مرحمت واتساپ در روی اکران هست نویسن. دستافکه هم به شهر روسیه هست هم داخلی تاجیکستان.